пешак ва пуштак тайёр шуд. Акнун мегузарем ба домани курта. Барои ин мо бояд ки дарзҳоро ба ҳам пайванд кунем. Куҷо ки нигин дорад нигиноро мечинем, мошина мезанем ва касе ки аверлок дорад аверлок мекунад, касе ки зигзаг дорад зигзаг мекунад. Ана духтам, аверлок кардам. Сипас онро дарзмол кардан дар кор. Ман аз тарафи рост дарзмол мекунам. Ба ман ин хел қулайтар аст. дарзҳоро ба як тараф хобондан дар кор. нигоҳ кардан дар кор ки дар ягон ҷо складка нашавад. дарзҳо рост бошанд. дуюм дарзашро ҳам дарзмол мекунем. сипас мегузарем ба қисми аснаровка. Аснаровка мо қадди куртаро бояд пешу пуштро занем ва чимчимак кунем. барои ин ана мехобонем болои ҳам, дарзҳоро болои ҳам меқапем ва дар замин мехобонем. пеш аз ҳама мо бояд таи кашро бурем. кокеткаро мегирем. ана михел тарафи пуштак боло мемонему. дарзҳоро сузанак мезанам. шумо метавонед бо сузан ришта дузед. касе ки мехоҳад метавонед ки клейка лента қати клей кунед. сипас ана ҳамин қисми куртаро чен мекунем. дар ман 11.5 аст. 11.5 бошад 1.5 сантиметрашро кам мекунем ва дар қадди курта 9 сантиметр тарафи пешро чуқур мекобем. ин тайкаш аст. тайкаша ма 5 сантиметр ин тараф ва 5 сантиметр ба поён мемонам. гирд қайчӣ мекунам. ин размери ман аст 5 ба 5. агар шумо харобаки майдаҳак бошед камтар гирем мешавад. мо байна меёбем, расечка мемонем ва акнун онро ба ҳамин намуд мехобонем. дарз болои дарз ин пеш мешад, ин қафо. тарафи пешро ба 9 сантиметр хат мекашем. аз хати кашидагӣ то таи каша хати ним гирд мекашем. пуштака ба 1.5 сантиметр ман мезанам. инқадр чуқур манда дар кор нест. онро мебурем ва расечка мемонем мобайношта. сипас нигинаҳояшро мечинем ва аз дарз аз хати буридагӣ ба поён аввал ба 0.5 мошина мекунем. аз ҳамун рахи 0.5 задагимон бо 1 сантиметри дигар поёнтар мошина мезанем барои ҷинҷак кардани пешак. ман мошина карда овардам, 2 рах задам. акнун кокеткаро дар пеш мемонему. 2 риштаи болоя ёфта домана чимчимак мекунем. камакак риштаро чимчим мекунем. ҷое ки расечка мондагӣ буде мобайни кокетка ба туғрӣ карда чимчимакоя якчен яхел ба тамоми ба пешак тақсим мекунем. вақте ки чимчимак ба мошина мезанед кӯшиш кунед ки дарзатона камакак калонтар дамонед. мисол агар шумо 3 да мошина карда истода бошед барои чимчимак 4 дамонед. барое ки агар дарз майдаи бад бошад ҷамъ карда намешавад, ришта меканад.
اینجا باید شما نگاه کنید که چمچمک ها یک جوده جمع شدگی نباشند، خوشرو باشد، برای که این قسمی کرتا به چشم آدمو میتابد. مثال آدمی که در پرویتان ایستادگی است، البته این چمچمک ها اهمیت میتید، گریبانتان ده اهمیت میتید. اکن دو تا رشته پشتک میویم و پشتک را هم چمچمک میکنیم. قسمی پیشی کاکتکای боло мебардорем ки пуштака бинем. дар пуштак ҳам расечка мондагӣ будем, мобайнашда домандам расечка мондагӣ будем. ҳамун расечкаҳоя якҷоя мекунем ва чимчимакҳоя дуруст тақсим мекунем. касе ки навшогирд аст, сӯзану ришта гиред. албатта сӯзану ришта истифода баред, булавка не. хай ман ки дастам рост аст, ман булавка мезанам. мобайна тоғрӣ кунед. пеш аз ҳама нигоҳ кунед ки гуфти рӯзҳо складка нашавад. ҳамин асос ки чимчимак як хел бошад, без складка. дуюм тарафашам чимчимака сӯзан мезанем, булавка мезанем. сипас бо мошина медӯзем. вақте ки бо мошина духтем, мо бояд ки дар мобайни ҳамин ду дарз дӯзем. ду дарзе ки мо задем барои чимчимак, мобайни ҳамон қати оста оста складка накарда мошина мезанем. агар ба шумо чизе ки нофаҳмо бошад, шумо метавонед дар комментария ба ман савол тиҳед. албатта ба шумо мефаҳмонам. барое ки хати мо рост ояд, аз тарафи рости кокетка, аз тарафи дигараш 1.5 сантиметри хат мекашем. ман ҳамин хел вай дӯзандаи стаждорам бошам, ҳамин корро албатта мекунам, барое ки агар ки хат кашед, ҳамин рах каҷала намебиёяд, рост мебиёяд. баъд аз рӯи ҳамин рах медӯзем.